Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомадан ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсиян, барои комментҳои хубе ки менависанд ҳаматонро раҳмат дӯстони беҳтаринам. Аз ҳаматон миннатдорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. Барои ужин макарон тайёр кардастам. Дар дег кам тарак равғана рехта 600 грамм куриная грудкаи реза кардум андохтум. Камакак бирён ки шуд, 4 та картошка, 2 та сабзи, баъд 2 та пиёз, 1 та помидор, 2 та болгарский перец. Ҳамаша кубикча реза карда андохтум. Бо камакак бирён мекунем. Чӣ хӯроке ки тайёр кунам, зербакша кам тарак бирён мекунам, тамом. Хеле бисёри баъд жарид кунӣ, баъд авқати сурхак мешава, ман дӯст намедорам. Ҳами рангуш сафедак биёя хушрӯяй. инам халбати бирён шуданаш. Приправа меандозем: паприка, намак, ғураи гашнич, кориандр. Приправаи ролтон кӯдакҳои ман дӯст медоранд. Зира андохтум. Тамом оба мерезем дар дег. Ҳами хел ягон ним соат меҷӯша. Картошкаи сабзиякош ки мулоимак шуд, баъд макарона меандозем. Аз ҳамин намуди макарона ман бисёр тарак истифода мебарам. Маъқулаи ман. Ҳози дегда макарони бариллая меандозам. Ним соат ҷӯшид, сабзию картошкаакош мулоимак шуд. Баъд амо як пачка макарони бариллая кушодуму андохтум дегда. Ҳами хел хушрӯяк ҳавор мекунем, кришкаша маҳкам мекунем, мемонем. 15 минути дига меҷӯшад, тайёр мешавад. Газа паст мекунем. инам хел хӯрокмон тайёр шуд. Макарони обдора ки бамазза мешава, кӯдакхӯрак. Кӯдакҳои ман беҳад дӯст медоранд. Ози тарелкаода мегирам, ужин мекунем ба ҳама иштиҳои таом. иҷада як намуд пирожное тайёр мекунам. ҳозӣ маффини ном дорад. Барои маҳсулотҳои дарунаш мода 4 та тухм дар кора, 1 стакан шакар, 200 грамм сливочное масло, 1 стакан дига шир дар кора, 2,5 стакан орд, разрихлитель 1 пачкача, голубика 1/2 кило. Агар ки голубика надошта боше, мешава ки шоколад, 1 та плиточный шоколада корткати реза кунену андозен дарунашда. инам хел дар миска 4 та тухма шикаста андохтум, 1 стакан шакара рехта алараш мекунем. Як стакан шир меандозем дарунашда. Бо камтараки дига мекобем, алараш мекунем. — 200 грамм сливочное масло ё ин ки ягон намуд маргарин истифода кунем мешава. Об мекунему мерезем дарунашда. аввал 2 стакан орда рехтум, алараш кардум. Ордуш камтарак кам будай, бо ним стакан дига илова кардум. Обши 2,5 стакан орд рафтагиай. разрыхлителя мекушаем, меандозем, хушрӯ карда алараш мекунем.
апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, каседе ки навораи ман маҳқулае, касе ки тамошо мекунад, интизор мешавам. лайк монен, комментария нависен, подписатсия кунен, касе ки подписатсия кардаги нестай. аз ҳаматон миннатдор мешавам, дӯстони беҳтаринам. баъд агар илоҷаш ки боша, ба ягон кас поделитсия кунен, подписатсия кунен. намедунам ай чӣ сабаб боша ки пешравии каналам беҳад суст шудагиай. дигар блогерҳои тамошо мекунам, ба ҳар ҳол просмотр доранд, подписчик мебиёяшона. канали манда ихел нест ҳозиро. ҳамин чанд қадар подписчике ки дорам, ҳамиё тамошо мекунанд, тамом. хеле дальше рекомендатсия намерава. хайнам хеле фикр мекунам, хеле наворон безебам нестай, нормальняй. баъзе блогерҳои тамошо мекунам, видеошон ягон маъне надорад, ки просмотри хушрӯ мегира. да комментария нависен кани духтаро, видеои ман маъқул ҳастай тона ё ки нестай, ягон проблема дора, мехоҳам ки фаҳмам. инам хелбади хамира алараш карда шуда, 1/2 кило голубикае мерезему, алараш мекунем. гуфтам ки ай ба ҷои голубика мешавад ки шоколад андозен, шоколади хеле корткати майда мекунену ё ки махсус шоколадои хеле чи ҳастай, килоҳаки майдача майдачакай, ай ҳаваям андозен мешава. шоколадои кондитерски ҳастай, ай ҳава истифода кунен, меша рӯи экранда суратча мемона. як сол пеш айвал брисини хали формочка гирифтаи будум барои маффини. ида кексам пухта мешава. ино коғазакошам айвал брис гирифтагиум дар кор боша, гап зане силкаша мемонам тона. баъд дарунушда сатам хеле коғазак дора, даруни пачкашда хела мебара. ба ҳамин тарз хамири тайёр кардагимона ҳамаи формочкаода меандозем. агар ини хеле ложкаи шарик барои мороженое надошта бошен, ҳар яками формочкаода 3 қошуқи хамир андозем, қошуқами обычни кати мешава. инами рецепти тайёр кардагим 12 дона маффини шуд. дар духовка мемонем 180 градусда 35-40 минут меиста тайёр мешава. то тайёр шуданша духовкая накушоем ки баъд хеле баландак намешава. амо берун нигоҳ кунем, болош насуда, болош ки сурхак шуд, тамом тайёр мешава. инам хел маффинимон тайёр шуд. маззашам ба мазза ки хушрӯ омадагиай, бегаҳда тайёр кардаги будум. ҳамаша хӯрдан тамом кардан, саҳарда намондак. куда маъқул шудай. ҳамин маффиния пухтанша сар кардам, то охирша махсуҷон да пешам буд телехчам. ҳамаи чия расида ғам дудан мегирад салиочаш. овоза куш биромадастай. ана иҷада боша харидои кадаги мавзинишон метимтуна. дар телеграм якта бонуи тоҷик интернет-магазин дорам, борои турецкию дубайски мефурӯшанд. инами молочко для тела ай ҳаваё гирифтагиё беҳати бадбӯи хушрӯ дора. баъди обозӣ кардан мешапида танатам хе бушта гап нестай. байни чи витамини омега 3 бисёр савол мешуд ки ай куҷо мегирем, витамини ҳалол ай куҷо гирем. мана метонен ай ҳами бонуи тоҷик харидорӣ кунен. магазиношонда ҳама намуди витаминоя доранд, мефурӯшанд. хариди кардагимда якта оби замзам падарка мондиан. баъд ини хеле крем для тела гирифтам. ҳамаи борошон турецки, дубайскиай. маҳсулотои ҳалол бо сифат метонен харидорӣ кунен. силкаи каналошона дар якум комментария мемонам. каседа ки дар кор боша марҳамат. ай интернет-магазини Валбрис ини хеле чанггирак заказ кардам. не ки ман ия барои тортанакоя тоза кардан истифода мекунам, барои чанггирӣ не. қадш хеле дароз мешава, 1 метр.
озиҷа ҷамъ карда мондагимша. Соусница гирифтам дута. Ай интернет-магазини Озон яъне хеле корзинача гирифтам барои тухмгирӣ. Видеода хушрӯ мебиёяд. Ай магазини Лента яъне хеле тарелка гирифтам. Диаметрш 33 сантиметрай. Беҳад калони хушрӯ барои питсамонӣ мешава. Ош кашидаям. Маҳқулштак 8 дона гирифтам. Озиҷа 6 таша мондагим. Бани хеле формачка маҳқулшуд гирифтам. И посудоя хела пеш гирифтаи будам, на ки ҳози навор кардестам. Тарелка гирифтам. Ай 4 дона ҳак буда, ҳами 4тая гирифтам. Ё скидкашдаги буд. Калон таракша гирифтам. И калонаш 299 рубли буд. Скидкашдай 99 рубл. Баъд 10 дона гирифтам. Майдакош 179 рубли буд. 49 рубл штай. 4 дона ҳак дошта, ҳами 4тая гирифтам, тамом. Баъд анаи тарелкаи калон 999 рубли буд. 450 рубл штай. Аям ба 8 дона гирифтам. Булочкаи бургер гирифтам. Аям магазини Лента. Оли куда бургер тайёр мекунам. Да дигари навор баъд нишон метим насиб боша. Завтракда овсяная каша тайёр кардагиам, тухм бирён кардам, баъди тайёр шавиш баъд навор кардам. Анаиҷада боша косметология омадагиам, маникюр, педикюр, чистка лица. Ба як омадагим 4-5 соат вақтам ҳамҷада рафтак. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо боша то навори оянда. Лайк, подписаться, комментария фаромӯш накунед дӯстони беҳтаринам.